احوال گرانیسی ازبکستان کی میگه بارو نمیفروره چند شیروی نرده بکنه پرفرویده бародарои азиз, хоҳарои азиз, як эълони фаврӣ як бародари қадрдони мо аз шаҳри Хуҷанд аз ватани азизамон Тоҷикистон сафар мекунад ба Россия, шаҳри Екатеринбург. Он касое ки срочно омаданӣ ҳастед бо нархи арзон дастрас шумо то шаҳри Екатеринбург худо хоҳад соғ саломат бо хусти Аллоҳ оварда мерасонад. Номерош дар зери навор мешавад. Бародари азиз, авиакаси арзон, авиакаси канали мо шумо, канали фикри шумо, нархҳои билет камтар арзон шудан. Бародари азиз, метавонед дар номерои WhatsApp нависед, аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман скидка карда мешавад. Худатон эҳтиёт кунед, ҳамватанои азиз, дуогӯи падар